рӯзи сешанбе бо иштироки вазирони корҳои дохилии тоҷикистону русия Рамазон Раҳимзода ва Владимир Колокольцев ва ҳамчунин вазири меҳнату муҳоҷирати Тоҷикистон Гулнора Ҳасанзода маросими ба кор оғоз кардани намояндагии хадамоти шиноснома ва раводиди вазорати корҳои дохилии Русия дар Тоҷикистон сурат гирифт. бино ба иттилои вазорати меҳнати Тоҷикистон, дар намояндагии ин ниҳоди Русия муҳоҷирони тоҷик пеш аз сафар санҷида мешаванд, аз ҷумла изи ангуштони онҳо сабт ва доштани иҷозаи сафар ба ҳудуди Русия дақиқ карда мешавад. ифтитоҳи намояндагии вазорати корҳои дохилии Русия дар душанбе дар ҳошияи ҷаласаи шӯрои раҳбарони ниҳодҳои муҳоҷирати кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил сурат гирифт. яке аз ширкаткунандагони нишаст бидуни бурдани номаш ба радиои Озодӣ гуфт, ки дар ин нишаст бештар масоили амниятӣ аз ҷумла ҷалбу ҷазби муҳоҷирин аз сӯи созмонҳои террористӣ, хусусан робитаи муҳоҷирон бо шохаи Доиши Хуросон дар Афғонистон баррасӣ шудааст. ин мавзӯъ аз сӯи маркази зидди террористии иттиҳоди давлатҳои мустақил, ки яке аз ташаббускорони нишаст мебошад, матраҳ шуд ва ёддошти тафоҳуме низ аз сӯи ин марказ ва шӯро ба имзо расид. масъалаи амният дар бахши муҳоҷирати кориро як рӯз қабл аз нишаст вазири корҳои дохилии Русия Владимир Колокольцев дар дидор бо раисҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон низ баррасӣ кардааст. дафтари матбуоти раисаҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд Раҳмон баҳри таҳкими ҳифзи ҳуқуқӣ ва иҷтимоии муҳоҷирони кории тоҷик, ки дар қаламрави Русия қарор доранд, таъкид кардааст. сомонаи вазорати корҳои дохилӣ хабар дод, ки Рамазон Раҳимзода вазири корҳои дохилии Тоҷикистон бо Владимир Колокольцев дар бораи тақвияти ҳамкориҳо табодули назар карданд. ин суҳбатҳо дар ҳоле сурат мегирад, ки 12 шаҳрванди Тоҷикистон бо гумони даст доштан дар ҳамла ба толори мусиқии Крокуси Москав дар охири моҳи марти имсол боздошт шуданд ва моҳҳои ахир фишору азияти муҳоҷирон дар Русия афзоиш ёфтааст. дар пайи ҳамла мақомоти Русия 4 шаҳрванди Тоҷикистонро бо иттиҳоми анҷоми бевоситаи ҳамла ва куштори дастаҷамъии бинандагони консерти Крокус боздошт намуданд. коршиносон бо ишора ба осори зарбулати боздоштшудаҳо таъкид мекунанд, ки иқрори ҷурм зери шиканҷа ба амал омадааст. ба қавли ҳолдонон таъқиби беасоси муҳоҷирони тоҷик пеш аз он ҳам ҷой дошт ва зоҳиран ҳадаф аз ин ҳама ба узвияти иттиҳоди иқтисодии Авроосиё водор кардани Тоҷикистон аст.